Дар ин ҳавлӣ 5 оила, ки 32 нафар мебошанд ва аз инҳо 5 нафарашон маъюб буда, чашми бино надоранд, зиндагӣ мекунанд. Онҳо дар 5 ҳуҷра иқомат дошта, имкони бунёди хонаи навро надоранд. Аз оҷизии ин хонавода истифода бурда, додарзодаҳо 15 сотиқ замини амакашон Мусамиров Маҳмадраҷабро фурӯхтанд. То имрӯз ин оила ба мақомотҳои қудратӣ муроҷиат менамоянд, вале давутозашон бенатиҷа. Ҳамин замини мо асосии худаш 52 сотиқ буд, 1 сотиқша гирифта будан, ҳамсояра додан, барои ҷошу танг буд, додем. 51 сотиқ буд, дар ихтиёри ман буд. Вақте ки ман сардори хоҷагӣ шидам, ҳамин замино ҳамаш дар ман буданд. Баъд 15 сотиқ мара додану и 15 сотиқи дигарра дар и поюн додану. Ана баъд худсонорона омадан, и ҷиянам ки додарам мурд, ҳамин омад ки заминам мегирам. Гуфтам: оғо, замин замини ман, ту чӣ мегириш? Ҳақ надорӣ ту гирифтанда. Ман 4та инвалид дорам, ҳаминҷа бояд ки ҷо кунам ора, киҷо мераванд инвалидҳо? Мо пуле надорем ки бирем замин бихарем. Замин пуле нест ки бирем як ҷо дига мулк бирем. Ӯ худсарона омада паноҳои фурӯхтак замина. Ман 75-ум сол, бачаҷон, амҷа оила дорам. Ман 5 инвалид дорам, 5 хоҷагӣ амиҷа, инаи қати 6та зиндагӣ дорем. Ӯ замин замини мо. Мо вақте ки падар модар якҷоӣ боша, бача якҷоя. Вақт ина падарш ки мурд, ин бача ай 90-ум сол рафтагия инҷа, райони Вахш рафтагия. Ина баъд ина ки чанд сол ҳамунҷа зиндагӣ дорад. Баъде ки ӯ ҳеварам вафот мена, и занак инем омад, бачаҳоша фармид, ман ҳамама алов задан. Ман айрӯи мирдаи биродарам ҳам ир дар хона буд, Парвина ҷоғидум ки Парвина бихоҳ, инҷо алова дудай. Ана ман хиёлам ки ала ми свето ҳам ҳамҷа дасторхун. Ман мемну мерам ки и медава мера, ира хов менан, ба келман қатӣ мезананда инҷаш. Мерам, мегум: е бачаи танак, ох, шумо аяк хуне, охи ҳамини ападу меша чи? Гу бева хабка ки мекушумат кардам шаве. Дастмато ина дасти ман ба личени худ каҷала ай, ина рангин мона. Ҳам табобият шикам, ина як сол ши, ягон коргари ами вилоят ба доди мо нарасид. Фақат пишти о пула гирифтан, пишти мо гап задан омадан. Ҳамқа гуфтум, бо як ҳозир як судия чия ами бохтара катай мана мега: бева хаб, замин замини ман мегирим метим. Айрӯи судия ман касали дил шидагим, касал мегирам, мефтам 7 соат шунда, сарм намезана. Бачаҷон, барои замини худму инвалидҳо та хуҷаинои коргари орган тағам метиҳанд. Инам та биёяд дар ҷое ки дастгирӣ кунанд, мега: шумо инвалиде, кори замина чӣ кор мекунӣ? Э апа, мега, ту чӣ барои ё даводамин куҷо барам ман? Ина ба и коргарои инҷа ба доди мо намеян, фақат пул меган. Телаам додан, амҷа уфтодум бо марда. Духтур омада буд, духтур гу: ҷавоб метиҳӣ барои замини худ, чай ҳақай. Рафтан Душанбера дан, ҳамаш даруми ин мардаки падараш мемра, гу: ҳамаш бире, шумо чишмарӯ доре, бире, замин замини ҳамин бачамай. Дар хона падар май, дута бародар май, хидмам бо як хоҳарчагам, тахминан 5 инвалид зиндагӣ дорем. Ай муддати инвалидҳо истифода бурда, замин мона мефурӯшанд. Вақте ки огоҳ мешавем ки замина мефурӯшанд, ба суд қатъи муроҷиат менанд. Ҳамин хел кор ба суди олӣ меравад. Не ки муддати хонаҳои танг мон будан, келиномон ай ҳамин ҳисоби ҷои танг, кӯдакошон бисёрӣ, муросо намекунанд. Инаш қар мена, меравад, барои кӯдакаш ҷанг мена, уш қар мекуна, меравад, муддати чанд бориш мераванд. Ай болои ин мегирад, комиссия ташкил мекунад, судия, ҳукумат қатъи юристаш, адвокати ва ё мегиранд, меян, ҷанг менанд. Мисол, болои келино да медроянд барои як замине ки мо шахсан зиндагӣ мекунем. 36 соли умрам гузаштааст, замин замина мо истифода мебарем, зиндагӣ менем. Ягон бор замини ва ё даи замин дуромагӣ нест. Ай соли 91-ум сол ки рафтагӣ ҳастанд, чун қариб я 26 сотих ё 50 сотих замин доранд, уҷа ду оила ҳастанд. Не ки ай болои гирифта замина фурӯхтанд шаҳрвандои ноҳияи Вахшда. Ман намефаҳмам, ки чӣ хел ҳукумати ноҳияи Кошониён қатъи судиҳош шаҳрвандои дигар ноҳияро дастгирӣ мекунанд. Як бор намераванд ноҳияи Вахша, ҳамун шаҳрвандоро замин шува бинанд ё чанд оила зиндагӣ мекунанд, аз тарафи ваёра дида наметавонанд. Ай рӯи сабаби чи? Аз сабабе ки аз онҳо ягон чӣ фоида доранд. Ахирон бор ман ба суди олӣ муроҷиат кардам, ки ҳамиро рафтам қабул кард, аммо гуфт, ки занг мезанам ё муроҷиат мекунам. Не ки вақте ки мана қабул кард, муроҷиат кардам, аз ин гузаштагӣ гирифт, як судьяро вобаста кард. Судья як ҷавоби оддӣ бетараф намуд. Барои чӣ? Барое ки одами ваё қатъи доду гирифт дорад. Ман аи қабуле ки суди олӣ кард, раиси суди олӣ, ман розӣ нестам, ки як борига хоҳиш мекунем, ки повтор ҳамин делаи мора, мо инвалид, панҷ инвалид бурда супоридем, як борига повтор бина худаш вроя. Барои вақте ки рафтем, ҳамин падар ма бурдам, ини бародар ма бурдам, ӯ бародарам рафта будем, гуфт, ки шумо инвалид нестем. Мо ай тарафи ҷамъият юрист бурда будем ва гуфтем, ки ина барои бовар нокардан ту ина юрист бо гаштан дар пеши падарам, гуфт, ки э, мо шуморо дида баробар медонем, ки инвалидӣ не, ки аммо ягон дастгирӣ накардам. Барои ҳамин мо хоҳиш дорем, ки аз дастгоҳи ҷануб як намоянда барои мо вай шава, пешниҳод карда шавад, ки бифаҳмад, ки инвалидҳоро то чӣ дараҷае ки дастгирӣ намекунад раиси суди олӣ. Барое ки вазифа аз тарафи инвалидҳо, вазифаҳошона барои инвалидҳо аз камғало пеш мебаранд, аз дорундаву биноу солимо наметавонанд пеш бурда. Чӣ ба ки замини мои инвалидта мегиранд, метавонанд дигар шаҳрвандои ноҳияра битияна, ана касое ки солиману пул доранд, наметавонанд корҳои ора пеш бурда. Хай, ҳамин хулоса бироранд, ки раиси суди олӣ қабул кард, як бор дастгирӣ чӣ ба ки инвалидҳо иқа муроҷиате ман ба ҳама ҷо кардам, ягон чӣ натиҷа накард. Бо дар суди олӣ медроем, ба ҷои қабул карданшо мефарманд, ки э, бигирен ё инвалидтан айдар берун шукунед, ҷои мингуво нестан, иҷо ҷои магуво, иҷо ман гуфта гам назане, шуморо кортон бун намекунем. Аз тарафи ноҳияи Кӯшониён ба мо ягон кӯмаке накарда, ягон корманд, ягон одам вай моро кӯмак накард. Ҳамин наздикии қатъи ма арза пешниҳод кардам ба раиси вилояти Хатлон Ҳакимзода Қурбон, ки моро дастгирӣ намекунанд. Ҳамин муроҷиат мекунем, инвалидҳо чӣ ба ки инвалидҳоро дастгирӣ намекунанд. Як бор ҳамин намедонам чандами июне буд, ки як қобча картошка, як қобча пиёз помощь кардан. Хулоса, не, орд навардан, фақат равған буд, картошкаву пиёз буд, макарон буд, биринҷ буд, 10 кило биринҷ буд, шаш пачка қанд буд. Ана ҳисоби ҳами вақте ки арза муроҷиат кардам, инвалидҳоро ҳами қадр дар байни ҳами чанд сари сол, аз соли ина 92-юм сол, ки ҳами ҷанга ки шидааст, ки мо инвалидем, ҳами қад сол кӯмак дидем аз ҳисоби ки арза кӯмак талаб кардам. Ба гуфтаи сокинон, дар деҳаи Дониёркӯли ҷамоати Меҳнатободи ноҳияи Кӯшониён қариб 70 фоизи истиқоматкунандагон шаҳодатномаи замини наздиҳавлигӣ надоранд. Бисёриашон бо ин сабаб замини худро аз даст медиҳанд ва муроҷиаташонро ягон идораи дахлдор қабул намекунад. Шумо сертификати замин доред? Мо надорем, дар ҷамоат ҳамаш сӯхтанд, ай мо ҳамаш сӯхтанд. Дига мо намебидем, ки греза омадем, дига ҳичи надоштем, охи нун надоштем бихӯрем. Дига даводав кардаву гирифта натонистем. Ман худам намебинам, бачам намебина, духтарам намебина, ҳеҷ кае нест, ки бирава қарорро бигира биёя. Ана барои ҳамин паноҳ ё фурӯхтанаш, ки ё ҳичира намедонанд, ҳеҷ кор бурда наметавонад. Бисёр ягон кас надорад. Нав ина замина кажо қишлоқ надора ягон ташутари, инами қишлоқ ягон кас. Панҷ инвалидем, панҷта нафақа мегирем, ба ҳамин нафақа рӯз мебарем. Нафақаи инвалидӣ чанд сомон аст? 300 сомон ай. Намераса, чӣ мераса? Я ор чанд пул ай, ҳозир дусаду чанд пул шидааст. Роғанаш, мисол, зиндагӣ бисёрием, намераса ҳеҷ. Ҳукуматанда рафтем, ҷамоатанда рафтем, комитаи замина рафтем, ҳамаи ҳами рафтем, прокуратура рафтем, ҳамаи ҳамира рафтем, ягон кас дастгириму намена. Ака, ҳами Худованд ки ҳами Парвардигор, ҳами президента нигаҳбон шава, ҳами ба сиёсати ҳами қатъи як қарора ягане ё моро раҳ наметиҳанд. Инҷа ҳеҷ ка дастгириму накайсааст ва ё пул доранд, метиҳанд пула, мо мемонем, надорем.